чун дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят мардуми шарафманди ноҳияи Данғара, хусусан муовинони раисони ноҳия, масъулон ва мудирони шӯъбаҳои мухталиф дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия бо ҳам омада паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳуриро тамошо намуданд. Сарвари давлат дар паёми имсола бо ифтихору қаноатмандӣ иброз дошт ки даврони соҳиби истиқлолӣ барои мардуми сарбаланди мо давраи сайю кӯшишҳои ватандӯстона ва заҳмату талошҳои созанда ба хотири ҳифзи истиқлолияту озодии Тоҷикистон, пешрафти давлат ва ободии ватан ироа намуданд. барои расидан ба бузургтарин дастоварди замони истиқлолият, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ ноил шудан ба зиндагии босаодати имрӯза ва бунёди Тоҷикистони навин ки дар арсаи ҷаҳон шинохта шуда ва эътироф менамоянд, месазад ки муқаддасоти миллӣ, забон, фарҳанг ва шинохти миллии хешро побарҷо нигоҳ дошта бо фидокорию ҷонисориҳо онро аз ин дида хурраму зеботар намоем. ҳамзамон кормандони ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақа ҷамоати шаҳрак аз шунидани паёми имсола рӯҳияи баланд бардошта барои дар оянда зиёд шудани музди маоши соҳаҳои буҷавӣ аз ҷумла нафақа ва сабзу хуррамгардонии шаҳраку деҳот ки ибтидояш аз манзили зист оғоз мегирад, сарсабзу хуррам, ободу зебо гардонида Тоҷикистони биштосоямонро босам гулзор хоҳанд намуд. заҳмати бесобиқаи миллати тоҷик буд ки дар таърихи начандон тӯлонӣ амалӣ гардондани дигаргунсозиҳои сохторҳои мухталиф, фароҳам овардани шароити мусоид барои сокинони кишвар ва инкишофи бахши иҷтимоӣ бисёр тадбирҳои самарабахш амалӣ карда шуданд. ҳукумати мамлакат ҳадафҳои стратегии миллӣ, яъне таъмин намудани истиқлолияти энергетикӣ, баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ ва ҳифзи амнияти озуқаворӣ, дастгирии аҳолӣ ба ғизои хушсифат, саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ва васеъ намудани шуғли пурмаҳсулро тадриҷан амалӣ карда истодааст ки ин ба баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд. ҳамзамон оид ба рушди соҳаи кишоварзӣ сарвари давлат андешаҳо баён намуда таъкид дошт ки дар замони истиқлолият маданияти истифодабарии замин куллан беҳтар гардида бошад ҳам барои ба маротиб зиёд шудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бояд корҳои зиёдеро роҳандозӣ намоем. кишоварзон бо дарки масъулият фаровонии бозори истеъмолиро таъмин намуда дар раванди расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ ҳифзи амнияти озуқавори кишвар нақши муҳим доранд. кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи Данғара бо сарҷамъи паёми сарвари давлатро тамошо намуда ҳар як дастуру ҳидоятҳое ки дар паём ироа гардиданд мехоҳанд дар оянда амалӣ намуда дар системаи ягонаи энергетикӣ ва устувории фаъолияти соҳа нақшачорабиниҳо таърезӣ намоянд. барои таъмин намудани сокинони кишвар дар тамоми фаслҳои сол бо барқи доимӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ, инфраструктураи энергетикии кишвар аз имкониятҳои мавҷуда васеъ истифода хоҳанд бурд. ҳукумати мамлакат нисбат ба соҳаҳои илму маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ диққати махсус зоҳир намуда барои тайёр намудани мутахассисони касбӣ ба масъулини соҳаҳои мухталиф супоришҳои қатъӣ доданд. дар замони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби роҳбарияти сатҳи олии кишвар ба рушди соҳибкорию сармоягузорӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида сатҳо биноҳои соҳаҳои маориф ва тандурустӣ бо тарҳи наву замонавӣ ва ҷиҳозонидани синфкабинетҳо ҳатто дар дурдастарин деҳотҷойҳои мамлакат бунёд ва мавриди истифодабарӣ қарор ёфтанд. ба масъулини соҳаҳо дастур дода шуд ки ҷиҳати баланд бардоштани сифати таҳсилот, ихтирокорони ҷавон ва он нафароне ки дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат варзида донишу малакаи хешро баланд бардоштаанд корбарӣ намуда мутахассисони арзандаро омода сохта ба рушди ҷомеа равона намоянд. таъсиси коллеҷҳои хусусӣ аз ҷумлаи дастгириҳои ҳукумати кишвар буда садҳо нафар донишҷӯён дар ин муассисаҳо таҳсил намуда соҳибкасб гардида истоданд. ин аст ки дар ҳар як вохӯрӣ ва ироаи паём сарвари давлат ба рушди соҳаи маориф ва тандурустӣ тарбияи насли наврас ҳамеша аҳамияти аввалин дараҷа медиҳад. илова бар ин қайд доштанд ки сифати таҳсилот ва касбомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ беҳтар карда шавад. ба он ихтисосу ҳунарҳое ки барои бозори меҳнат заруранд таъсис дода шуда ҷиҳати ба шуғл таъмин намудани сокинони мамлакат бахусус ҷавонон ва занону бонувон тадбирҳои қатъӣ андешида шаванд. саҳми бисёр арзишманди занону бонувонро ҳукумати мамлакат президенти ҷумҳурӣ нек арзёбӣ дошта аз фаъолияти пурсамари онҳо ёдовар гардида ба қадру манзилати зан модар эҳтиром ва эътиқоди зиёд намуда аз ҷумла иброз дошт ки зан модар мавҷуди муқаддас мебошад. ҷавонон ояндаи давлату миллат, қувваи пешбарандаи ҷомеа ва захираи стратегии давлату ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад. итминони комил дорем ки ҷавонони мо дар дигаргунсозиҳои ҷомеаи навин босам фаъолона иштирок карда дар муаррифии давлати миллӣ, ҳифзи арзишҳои истиқлолият ва рушди Тоҷикистони азиз беш аз пеш саҳми муносиб хоҳанд гузошт. бо назардошти тораф мураккаб гардидани вазъияти минтақа ва ҷаҳон, инчунин бо мақсади ба таври боэътимод таъмин кардани амнияти давлат ва ҷомеа
ба масъулини соҳа дастури супоришҳои судманд пешниҳод карда шуд. инчунин дар ҳалли мушкилоти ҷаҳон аз ҷумла дар масъалаҳои вобаста ба об ва тағйирёбии иқлим фикру мулоҳизаҳои хешро ироа доштанд ва қайд намуданд ки кишвари мо бо мақсади эълон намудани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, мушаххас намудани рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо ва таъсиси бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо якҷо бо шарикони байналмилалӣ корҳои мушаххасро роҳандозӣ намуда истоданд ки ин аз дӯстию ҳамкорӣ ва эҳтирому эътимоди тарафайн маҳсуб меёбад. сарвари давлат дар парҷом як нуқтаи муҳимро возеҳу равшан собит сохт ки мардуми сарбаланди кишвар бо нангу номуси ватандорӣ, ҳисси баланди миллӣ метавонанд тоҷикистони озоду соҳибихтиёрро дар арсаи байналмилалӣ бо корҳои неку созанда ва истиқболи арзанда аз 35-солагии истиқлолияти давлатии кишвар муаррифӣ намоянд.